ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ғариб, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик. имрӯз 2 декабри соли 2024 навор кардам ба аришмо. Рости гап навори имрӯзон беҳад навори хуб мегзарад. хулоси гап 180 000 сомонда хонаи таппа тайёр ки 4 тарафш маҳкам, дарвозаш заагӣ. хулас хонаҳо хонаҳои хуб ҳастанд, ҳамаи хонаҳои нағз гирифтагем. баҳзор бишнем бардорҷоно навори имрӯзона тамошо кунед. хулас дӯстон, агар ки шумо ҳам дошта бошед мисли ҳамин инсоно хона ва ёки мошин ва ёки замин барои дар эълон гузоштан, марҳамат, рақамҳои мо метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. насиб бошад дар наворҳои оянда мисли ҳамин инсоно реклама гузориятон мекунам. аз шумо эҳтиромана хоҳиш мекунам бардоро дар комментария гапҳои бад нанависонед, илтимос. ба ҳазур бошед дӯстон, лайкора мезанем. агар меҳмон бошед ҳатман подписатсия кунед дар канал. навори имрӯзона ба ҳазур худтон тамошо кунед. марҳамат дӯстон. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз ҳамин канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз ҳамин канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. ба эълони якуми имрӯзон мегзарем шер бачаҳо. эълони якумон ки ба мо равон кардан акамон осиёби фурӯшиги и чиз беҳад зарурай. аз пишти и бардоро инсонон нон намак меванд мехӯранд. хулас ҳозир савдода гузоштааст. 3 та осиёб дорад, 2 таш барои орда, 1 таш барои ҷоримака. дӯстони азиз, моторош ҳамаи ҷош 100%. хулас осиёбе ки орд меброра, яъне ки коркард мекунад барои маҳз барои ордай 32 000 сомон мегад. ана осиёбе ки барои ҷоримака аст дӯстон 23 000 сомонӣ. обши нархи ҳамаи ҳамиҳо 87 000 сомон мешавад. хулас рақамҳои акар мондагим ҳамҷада ба +990 сар мешавад. 034 44 44 70 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. шумо метавонед ки ҳамин якада занг занед, муроҷиат кунед, муомила кунед. хулоси гап ина марҳамат, касе ки осиёб мегирам мега акада метавонед ки занг занед дӯстон. аз ҳисобе ки аз свет қарздор шиде мега барои ҳамин светора баридан айни ҳол завод кор накесай. желантон боша. марҳамат. ба хонаҳо мегзарем. ака ба эълони Димон мегзарем дӯстон. эълони Димон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, деҳаи Бустон мега. ҷамоати 20 солаги хулас истиқлолият, 20 солаги истиқлолият. 15 сотиқ замин дорад дӯстон. 15 сотиқ замин, 4 дар хонаи дигар. бания дар он дошта. хулас ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. қонуну қоидаш қатъи хона сохтагӣ. нархша акамон 250 000 сомон мегад. боз ҳатман аз номи канали Авто ТВ занг занед, агар шумо муомила карда мешавад дӯстон. рақамҳои акамон 901 09 12 10 дастӣ 004 88 50 35 бошад дӯстон. данаи рақамҳо ватсап дорад. хона 100% тайёр медрои зиндагӣ мекунӣ бардорад. 250 та мега дар Вахш. боз мегумтон ҷамоати 20 солагӣ истиқлолият, 15 сотиқ замин дорад. ина марҳамат бардоро, агар ай ноҳияи Вахш бошен, хонахар бошен, метавонед ки якада занг занед. хулас ҷелан ихтинос. ба эълони Сеймон мегзарем. инак эълони Сеймон замин, замини фурӯшӣ боз дар Вахш. ҳамин ака худаш ҳам хона дорад, ҳам замин дорад, яъне ки пул дар кор аст мегад. савдош мекунам. ноҳияи Вахш, деҳаи Бустон, ҷамоати 20 солагӣ истиқлолият. ҳамин ҳам 20 сотиқ замин дорад. нархша 150 000 мегад. рақамҳои акамон чун ҳар вақта мондагиай 901 09 12 10 дастӣ 004 88 50 35 бошад ватсап. бардоро агар заминхар бошед, ҳамин яка заминша мефурӯхтааст. ина марҳамат, агар замин бигирен занг занед, якада бо муомила кунед. иншоалло аз номи канали мо муомила карда мешавад. 20 сотиқ замин доштааст, камтум нест. ба эълони Чормон мегзарем. инак эълони Чормон хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат мекунед. дар Ваҳдат декомнатага 6 сотиқ, нархш 250 000 сомон. рақамҳои акаунт 883 33 81 75 ватсап ва ҳам дастӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Эскигузар мега. заминои нав аз роҳи калон 300 метр
6 сотиқ замин доштааст, 2 комнатага. ҳаммом, кухни, ҳоҷатхона, ҷойи хуб дар мега аз район 4 километр дуртар, яъне документош 200%, 100% не, яъне ки аз ҳисоби документ умуман проблема намешава ба шумо, акон ҳам хай гуфтанд 100%. агар ки ҳамин гапҳои ман нофаҳмо бошад, бо метавонед ки дар WhatsApp-ш ё ки дар рақамҳои дастиш ина гузоштем баъри шумо, метавонед ки якада занг бизанед, боқӣ монда маълумотоша аз худаш бипурсед. дӯстон, хонаш стяжка дорад, баъзе ҷош не. ба эълони панҷумон мегзарем. инак эълони панҷумон хонаи фурӯшӣ дар Данғара, деҳаи Навобод мегӯяд. хулос 3 комнатага бардоро, 10 сотиқ замин. акаш мо раз ин сара фарқ кинем бардоро, 3 комната, 10 сотиқ замин, боз хона пурра фул кардагия. ремонти замонави чӣ хеле ки шумо бо чашми сар худтон дидестен, 10 сотиқ кам нест, 4 тарафш маҳкам свет дорад. рақама акан 187 93 02 22. ҳавли фурӯшӣ 3 дар хона, долон, ҳаммом, 10 сотиқ замин. Данғара, қишлоқи Навобод мега, байни қишлоқи 400 ҳам хеле қишлоқ будааст. маълумоти бештар бо телефон метавонед ки якада занг бизанед, на муроҷиат кинед, муомила кинед. дӯстон, ҳавлиш ҳавли калон, 4 тараф маҳкам свет дорад. хай хулас 3 комнатага будааст. ҳолати хонаро худтон бинен, состояниеро бинен, бардоро баҳо битен. ба эълони шашумон мегзарем. инак эълони шашумон хонаи фурӯшӣ дар Норак. дӯстон, иш 4 комнатага 6 сотиқ замин дорад. дӯстон, хонаҳои хуб гирифтагием. нархаш 250 000 сомонӣ, рақамҳои тисел акаун ба 990 сар мешавад, плюс 938 11 01 20 WhatsApp ҳам дастӣ. хона дар шаҳри Норак, деҳаи Кули Лахча мега, болои балниса. ремонти хона дар ҳолати миёна, об свет дора мега камон. 4 хонаага, боз кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона дар нушта. ҳоҷатхонаш бошад дар берун бардоро. ҳезмхона аз склад. варианти Алиширам бо мебинем мега. дӯстон, ина марҳамат, касе аз Норак хонахар ҳаст, 4 комнатага будааст. дӯстон, 250 000. занг зай муроҷиат муомила. хулос ба эълони ҳафтумон мегзарем. инак эълони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 комнатага, 2 сотиқ дар ноҳияи Фирдавсӣ, яъне нархаш 365 000 сомонӣ, боз муомила. рақамаи акаун 944 60 00 20. чӣ хел ки бардорош мо хонаро дидестен, удобствоша, яъне ки ҳолатша, состоянии хона бад нестай. родихтон, ина марҳамат, касе аз Душанбе хонахар бошад, 2 комнатага, хонаш погиза фул кардагӣ, яъне ремонти замонавӣ ба талаботи худаш, яъне ки арзанда, 2 сотиқ дар рӯзачаи майда якам дора бардоро бар шумо. агар мақултон боша, марҳамат кинед. инак ба эълони ҳаштумон мегзарем. шербачӯ, эълони ҳаштумон хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат. чӣ хел ки аз аввали навор ба шумо ма гуфтам, 2 комнатага, 6 сотиқ ниё кинед, 4 тарафаш ҳамаш маҳкам, боз як дарахти гят будааст. нархаш 180 та, рақамаи акаун ба плюс 990 905 40 1992 WhatsApp ва ҳам дастӣ. дар Ваҳдат, тарафи Кулоб рафтанда, ай тарафи чап роҳи Гурхурда мега, 1 километр аз роҳи Калон дуртар. баромадани Ваҳдат, таксиёшон ай станция мера мега, ҳоҷатхонаву баня, яъне ки дар бернай. дӯстон, агар ба шумо маъқул бошад хонаи дар Ваҳдат буда, ина марҳамат кинед бардоро, хонаро рафта аз наздик боз як маротиба агар бибинед ба чашми сар, яъне маъқултон боша бардоро 180 000. баъзе одам дорад тайёрай пулуш шоб хонаро мегирад. чӣ хел ки света дидесем бардоро, светаш гирён, масъала светаш проблема нест. ба эълони наҳумон мегзарем. шербачӯ, эълони наҳумон хонаи фурӯшӣ дар Душанбе. дӯстон, баҳри миннатҳои мо аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, як донаи лайка фаромӯш накунед, дар канал меҳмон бошед, агар ҳатман обуна бишед. 2 комнатага дар шаҳри Душанбе, 2 сотиқ замин дорад. боз нархаш 220 000 сомонӣ, рақамаи акаун ба тиселаш 933
90 00 95. Духонаga фурӯш бо тамоми чизи чораша бардор хона. Шарт шароитш хуб бардор. Об суетш проблема нест. Ҳуҷҷатҳо дорад. Аз сабабе ки Россия сафар карданмон мега хонара дастрошин мефурӯшем. Хона да пеш мошин бозор. Нав деҳаи Лолазор мега маршруткаи 41 мерава хулас. То рости хонара одамои харидори аниқ. Биёен хонара аз наздик бибинен мега боз. Агар маъқултон бошад боз муомила мекунем. Ина марҳамат дӯстон, аз назди мошин бозор хонахар бошед. Ина марҳамат хона ҳолатш ҳамин, состоянияш ҳамин хел. Рафта хонара бинен хулас. Баъд даҳум эълон ман мегзарем дӯстон. Эълони даҳумон хонаи фурӯшӣ боз дар шаҳри Душанбе. Ду комнатаага 2 сотиқ замин дорад. Нархша 250 000 сомонӣ мега акамон. Боз муомила. Рақамҳои ака 909 99 87 00 WhatsApp ва ҳамдастӣ. Чӣ хеле ки хонара десем бардоро стяжка дорад, хулас дарвозаам ҳаст, чортарафш маҳкам, 2 сотиқ замин дорад, боз дарахтам дорад бардоро. ҳолати хона нормали, состоянияш бад нестай. Да талаботи худаш ҷавобгӯ, яъне масъалаи обу светш дӯстон проблема нест. Душ ҳама дар дарун шай. Касе ки аз Душанбе хонахар ҳаст дӯстон, боқиманда маълумотош агар нофаҳмо бошад мегад занг бизанен, боз хонара бибинен. Ина марҳамат дӯстон. Ба эълони 11-умон мегзарем инак. эълони 11-умон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5. ҷамоати намуна мегад 3 комнатаага хона ва пише ударай бардоро. Беҳад хидна маъқул шед, табъи дилмай рости гап. 3 комнатаага 9 сотиқ замин дорад, боз ҳолати хонара бардор ба чашми сар хитон бибинем ба ҳобте. Хулас бад нест. Ремонтиш 100% мисли замонавӣ ҳам набошад, агар бардоро ремонти хона миёна ҳай. 9 сотиқ замин дорад, 250 таш мега. рақамҳои мегафони акаон 973 93 17 17 WhatsApp ва ҳамдастӣ. ҳавли фурӯшӣ аз 9 сотиқ замин иборат аст. 3 дар хона, ошхона, кладовка, гараж, ҳаммом, навес, ҳатто оғилхона ҳам дора бардоро. воқеъ дар райони 5, ҷамоати намуна дӯстон, деҳаи Кумсой мега, участкаи 2. дӯстон, ба анҷоми барномаам мерасем. Ба ҳаминҷа баҳри меҳнатҳои мо дӯстон якдонаи лайка фаромӯш накунед. Дар ҳамин канал ҳатман агар меҳмон бошед обуна бишед. Агар ки шумо ҳам дошта бошед хона ё ки мошин, чизе ки барои дар саводо гузоштан, марҳамат мисли ҳамин акаҳо метавонед ки дар рақами мо муроҷиат кунед. насиб бошад дар наврҳои оянда мегирем, рекламагузорӣ мекунем дӯстон. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед, навори моро тамошо карден. аз шумо миннатдор. то наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо шербачӯ.